ассалому алайкум биядагони гиромии мухлисони бозии футбол. барномаи имрӯзаамонро аз хабари бозии дӯстонаю таҷрибавии дастаи мунтахаби Тоҷикистон ва Беларус ки рӯзи 20 март соати 16 дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе мегузарад шурӯъ мекунем. Сармураббии мунтахаби кишварамон Гела Шекеладзе ҳайати дастаи мунтахабро барои бозиҳо бо мунтахабҳои Беларус ва Тимори Шарқӣ ки бозии расмии интихобии ҷоми Осиё 2027 мебошад ва 25 март дар шаҳри Душанбе баргузор мешавад эълон кард. Ба даста 25 бозигар, 4 дарвозабон, 8 ҳимоятгар, 8 ними ҳимоятгар ва 5 ҳамлагар шомил шуданд. аз 25 футболбози даъватшуда 13 нафарашон легионер бозигарони дар хориҷа бозӣ мекарда мебошанд. муфассал дар ин бора мо дар барномаи футболи Осиё ба шумо ҳарф хоҳем зад. мегузарем ба идомаи барномаамон ва таваҷҷӯҳ мекунем ба чемпионати 34-ии мамлакат. даври дуввуми чемпионат байни дастаҳои лиги олӣ ҷамъбаҳс гардид. дар ин даври бозиҳо клуби марказии варзиши Артиш бар Панҷшер ғалаба карда ба ҷои аввали ҷадвали мусобиқа баромад. ин ғалабаи дуюми пайдарпайи клуби марказии варзиши Артиш ва бохти дуввуми Панҷшер мебошад. клуби марказии варзиши Артиш дар даври аввал ҳосилоти фарқҳоро 2-1 шикаст дода буд. клуби марказии варзиши Артиш зуд ба ҳуҷум гашт. дар аввалин дақиқаҳо ва ҳисобро дар дақиқаи сеюм Ҷонибек Шарипов кушод. ҳоло бинед гузариши бисёр зебо аз ҷониби Ҷонибек аст ва ӯ тавонист ки хатти дифоъро як бора бишканад ва ҳисобро боз кунад. ин голи тез ниҳоят ба бозигарони Панҷшер таъсири худро расонид. онҳо бисёр ҳам иштибоҳи зиёд мекарданд ва умуман аз канори чап Ҷонибек Шарипов бубинед як бори дигар боз як партоби дигар анҷом медиҳад ва ин дақиқаи 14 аст. баъди 7 дақиқа Шаҳбоз Ҳабибов ҳисоби бозиро тағйир медиҳад 2-0. хуб ин бозигарон голҳои аввали худро дар мавсими нав ба самар расониданд ва қисми аввал боз ба он овард ки дар дақиқаи 34 HD Лукас Кевин ҳам як голро ба самар расонид. ин бозигари камерунӣ ва як ҷасти зебои ҷонбозона ё худ гимнастикиро ҳам инҷо иҷро кард. 3-0 аст ва қисми дуюми вохӯрӣ баробари шурӯъ шуданаш бозигарони дастаи клуби марказии варзиши Артиш боз ҳам фаъолона бозӣ мекарданд ва дар ин бозӣ пеш аз ҳама дарвозабони дастаи Панҷшер Питер Саркодие ба иштибоҳҳо хуб роҳ дод, чунки хатти дифоъаш хуб бозӣ накард ва ин ҷо ҳам қариб буд ки боз футболбозони дастаи Панҷшер ҳам як гол бизананд. хуб шумо ин ҷо ҳоло дидед Абдулфаттоҳ Худойдозодаро ки чӣ гуна зарбаи олӣ ҳам зад. дарвозабони клуби марказии варзиши Артиш Ҳусиддини Муҳаммадалӣ хеле бозии зебо ҳам нишон дод. бисёр зарбаҳоро баргаронд тавре шумо дидед ва дар ин вохӯрӣ маҳз Вайсиддин Сафаров ҳамчун бозигари беҳтарини ин вохӯрӣ эълон шуд ва ҳоло бубинед ин ҷо ин лаҳзаҳои аз охир ҳастанд ки ин бозӣ ба поён расид. баъд аз қисми аввал ки 3-0 пешсаф будем ва ба тағйиротҳое ки кадре ки мо ҳамла кардем онҳо чизҳое ки мо гуфта будем ки барои идора кардани тӯб ва моментҳои хуб ҳам доштем қисми дуюмвара. афсӯс ки ба дарвоза дохил нашуд. тайёрӣ хуб дида будем, ба бачаҳо фаҳмонда будем ки чӣ хел бозӣ мешавад, лекин дар бозӣ худтон шоҳид будем ки зуд гол сар додем. ҳамин камтар бозиро вай кард. баъд ҳамакаса вақте ба ҳуҷум рафтем дар контрҳуҷум голи дуюм сеюм омад. проблемаи кадрӣ доштем. як дифоъгармон ҷароҳат гирифта буд баъди бозии якум. дар ин ҷо як бозингари навро мондем. камтар мо ба вай боварӣ кардем, ба боварӣ набаромад. баъд худтон шоҳид будем ки мо дар қисми якум вайро иваз кардем. вахши бохтар дар ин давр бо ҳисоби 2-1 яке аз дастаҳои пурзори Тоҷикистон Хуҷанди Хуҷандро мубталои шикаст кард. бохтариҳо дар даври аввал ҳам бар дастаи пурқудрати Эсхата 3-1 зафар ёфта буданд ва акнун ин даста баъди чунин пирӯзиҳо бар дастаҳои пурқувват ба худбоварӣ ҳосил намуда метавонад дар қатори пешсафон мавқеъ дошта бошад. ду дастаи беҳтарини Тоҷикистон Хуҷанд ва Вахш дар ҳақиқат байни ҳам 67 вохӯрӣ гузарониданд ва ҳоло ин ҷо ки мо шумо мебинем
футболбозони дастаи маҳз вахш бисёр хуб бозӣ карданд ва баъди зарбаи кунҷӣ инҷо ҳамун Сиёвуш Асорове ки мо шумо дар Истиқлол медидем дар дастаи мунтахаби Тоҷикистон хуб каме ҳам вазнаш зиёд шуда бошад ҳам ба ин нигоҳ накарда дар дақиқаи нувум бо ҳамин ҷасти зебояш аз дигарон болотар парвоз карда ҳисобро боз мекунад. 1-0 ин лаҳзаҳо вахш ба сафи пеш мебарояд. дар ҳақиқат бисёр ҳам муҷалло буд ва тарзи нишон доданаш ҳам инҷо мо мебинем ки хеле хуб аст. Ба ин нигоҳ накарда футболбозони дастаи вахш ҳам метавонистанд ҳисобро дигар кунанд. Инҷо бубинед ки дарвозабон хеле моҳирона бозӣ мекунад. Адам Ковач дарвозабони вахш ва футболбозони ин даста натавонистанд ки ҳисобро дигар кунанд, вале футболбозони вахш боз як ҳуҷуми дигари худро ташкил карданд. Ин маҳз дақиқаи 37-ми вохӯрӣ аст ва инҷо бубинед Дмитро Билонок аз Украина, легионери украинӣ ҳам саҳми худро дар ин бозии вахш гузошт ва голи дуюмро ба самар расонид. Дастаи вахш хеле хуб бозӣ мекунад. Бубинед гузариши хеле зебо аст ва партофи олиро ҳам инҷо ба Дмитрий Билонок мо дидем. Инҷо Далерзон Баротов ҳам аз дарвоза хеле дур баромада буд ва ин боис шуд ки тӯб аз болои сараш баъди расиданаш албатта вориди тӯри дарвоза гардад. Албатта 31 ғалаба Хуҷанд дорад ва 22 ғалаба вахш дар ҳамин баробар. Ба ин нигоҳ накарда дастаҳо ҳоло ҳам мавқеъияти хуб доранд ки имсол ҳам ба комёбӣ муваффақ шаванд. Ҳоло боз ҳуҷуми футболзони дастаи Хуҷандро мебинем ва инҷо бисёр мавқеъияти олӣ доштанд бозигарони ин даста ки ҳисобро дигар кунанд. Зарбаи хуби Фирдавс Абдусалимовро инҷо сад гузоштанд ва ниҳоят довари вохӯрӣ зарбаи озод таъин мекунад ва бисёр маҳорати олии хуби Давронҷон Эргашев бо зарбаи диданашавандаю муҷаллояш ҳисобро тағйир медиҳад 2-1. Ин дақиқаи 67 буд ки ҳоло мо шумо инҷо дӯстони гиромӣ мебинем ва вахш акнун барое ки ҳисобро баробар накунанд футболбозони дастаи Хуҷанд ҳама мавқеъиятро хуб дид. Инҷо албатта дидед хати девори муҳофиза ки сохта буданд онҷо хато шуд. ҳоло футболбозони дастаи вахш боз дар ҳуҷум ҳастанд. Боз як гузариши хуб инҷо Дмитро Билонок боз бори дигар ва инҷо тири дарвозаро ба ларза меорад ва шояд лат ҳам бардошт. Ба ин нигоҳ накарда дар нимаи дуюм футболбозони дастаи вахш ба ҳар нам метавонистанд боз як голи дигар зананд, вале бозӣ инҷо ба анҷом мерасид. Аммо Артем Сердюк ҳамлагари дастаи Хуҷанд аз майдон бо корти сурх ронда шуд. Дар инҷо Сергей Яворский ба ҳайси беҳтарин бозингар эътироф кардид ки аз нигоҳи ҳам мутахассисон ӯ беҳтарин будааст. Довар ҳоло бубинед инҷо корти сурхро ба Артем Сердюк нишон дод ва акнун барои дастаи Хуҷанд боз як камбудани ҳамлагар дар бозиҳояш таъсиргузор хоҳад буд. намедонам аз кадом сабаб он чизое ки мо талаб мекунем иҷро намекунанд ва дар ду бозӣ пай дар пай дар аввали бозӣ ба дарвозаи худ гол сар метиҳем ва баъд аз он камтар бозиро дигаргунӣ мекунем, лекин рақиб аз он чизо истифода мебарад ва мо наметавонем то охир ҳамун ҳуҷумҳои худро то охир ба самар расонем. Албатта ин як камбудии мо аст, ҳаракат мекунем ин камбудиро ислоҳ кунем. Во-первых, хотим мы эти 2 победы посвятить нашему генеральному директору Мухсиму Мухамадиеву. Хотим пожелать ему здоровья, скорейшего возвращения в строй, чтобы он был рядом с нами, с командой. Мы его ждем, и эти победы посвящаем ему. Ну, мы готовились к играм, и та установка, которую мы давали на игре, ребята постарались выполнить. Ну, не все получилось, но надеюсь, что результат положительный, и это дальше нам даст силы идти вперед. В этом году мы подготовились к сезону, и последний сбор в Турции, были хорошие соперники, которые улучшили нашу игру, показали наши слабые места, и мы постарались их устранить, и
что дает наш результат, который мы имеем сейчас. дастаи нави лиги олии чемпионати мамлакат ҳулбуки восе баъди пирӯзии аввалаш бар паншер 2-0 ва дар даври дуюм бар Исаравшани шаҳри Исаравшан ҳам 1-0 ғалаба карда исбот намуд ки дар лиги олӣ бо мақсадҳои наҷиб рӯхат гирифтааст ва имтиёзҳоро ба ҳарифон ба осонӣ намедиҳад. ҷалолиддин маҷидов сарбарабии ин даста дар бораи ҳамаи иштирокчиёни чемпионати мамлакат маълумоти дақиқ дорад ва кӯшиш мекунад ки дар аввалин ширкаташ дар миёни дастаҳои беҳтарини лигаи олӣ мавқеъ дошта бошад. ин тарҳи зебои шаҳри Душанбе аст. ҳоло бо имкон дорем ки аз баландиҳои дур ҳам бозии футбол ва варзишгоҳи марказии шаҳри Душанберо нишон диҳем. ба мегузарем ба бозии байни дастаҳои Ҳулбук ва Исаравшан ки инҷо ҳоло мо ва шумо мебинем. ин дастаҳо бо ҳам ошно ҳастанд. футболбозонаш не, футболбозон дигаршанд, аммо дастаҳо ҳанӯз ҳастанд. Ҳулбук ҳам ба лигаи олӣ баргашт ва Исаравшан ҳам инҷо ҳузур дорад ва бозиашон ҳам бозии ҷолиб буд. ҳоло инҷо дар ин лаҳзаҳое ки мо ва шумо мебинем, футболбозони маҳз дастаи Исаравшан ба ҳуҷум мегузаштанд ва вазъиятҳои бисёр хуби голзаниро ба вуҷуд меоварданд. бибинед дарвозабони дастаи Ҳулбук ҳам Проспер Гбеку бисёр хуб бозӣ мекард ва шояд ҳамин бошад ки дар ҳақиқат дар ин бозӣ маҳз Проспер Гбеку бозингари беҳтарин шинохта шуд. ӯ ҳамаи ҳуҷумҳое ки Исаравшан дошт барбод дод. ин зарбаҳои пай дар пай ва инҷо корномаи хуби капитани ин даста бозигаре ки солҳои зиёд дар ин даста бозӣ мекунад Илҳомҷон Баротовро қайд кардан ба маврид аст. ҳоло бубинед ин зарбаи олие ки ҳоло Илҳомҷон Баротов мезанад ва боз ҳам Проспер Гбеку ин зарбаро бармегардад ва ниҳоят ин голе ки ғофилан зада шуд, ин дар ҳамон ҳоле ба вуҷуд омад ки Ҷаъфар Исмоилови o'zbekistонӣ аз дастаи Ҳулбук ҳамин гуна як партобе хост анҷом диҳад, аммо тӯб вориди тӯри дарвоза гардид ва ҳисоби 1-0 барои дастаи Ҳулбук 3 имтиёзи тиллоӣ овард. мо баъд аз ҳар як бозӣ, баъд аз ӯ пирӯзӣ ки бо дастаи Ҷалолиддин Румӣ доштем, бачаҳо гуфтем ки аввали мавсим аст, саршавӣ бозӣ аст, ягон майда бояд роҳафтода нашавад, бисёртар тамрин кардан дар кор ки масалан оли мавсим тӯлонӣ аст, бозиҳои пурқувват аз пеш, дастаҳои пурқувват аз пеш аст. мо мехоҳем ки бачаҳо тайёрии хуб бинанд. бозиҳои сахттар фикр мекунам ки аз пеш дастаҳои пурқуввати лигаи бартар. баъд аз ин бозӣ мо бозиро таҳлил карда мебурем. ин ҳама камбудиҳо бартар. дар ҳақиқат мушкили мо дар хатти пеш аст. мо аз ҳолатҳои хуби голзанӣ истифода бурда наметавонем. ин як муддате аст ки мо бояд ин камбудиҳоро бартараф карда бачаҳоро таъкид кунем ки масалан дар пеш хубтару беҳтар бозӣ кунанд. В первом тайме наши вроде контролировали мяч, были моменты, но не использовали. Ну, игра была до гола. Кто забил, тот и выиграл. Вот повезло Ҳулбуку. Чем и поздравляю. Истиқлоли Душанбе ҳоло бо 6 имтиёз ё ки дастаҳое ки 6 имтиёза ҳастанд дар зинаи чорум мавқеъ гирифтааст. футболбозони Истиқлол дар 2 бозӣ ба дарвозаи ҳарифон ҳамагӣ 3 гол зада аз дарвозашон 1 тӯб гирифтанд ва маҳз нишондиҳандаи таносуби тӯбҳо онҳоро дар зинаи чорум нигоҳ медорад. ба Манучер Ҷалилов муяссар гардид ки дар ин бозӣ ҳам ба задани гол комёб гардад ва ин тӯби дуввумаш ба дарвозаи рақибон аст. Истиқлол ва ҳамчунин Регаи Тадаз то ин бозӣ 55 вохӯрӣ анҷом доданд ки 34 вохӯрӣ бо пирӯзии Истиқлол ва 7 ғалабаи дастаи Регаи Тадаз ба чашм расид ва футболбозони дастаи Истиқлол инҷо ҳам бисёр дар хатти пеш буданд дар назди дарвозаи дастаи маҳз Регаи Тадаз ва ҳуҷумҳои бисёр ҳам зебои худро ташкил карданд ва ниҳоят ҳисобро ҳам кушоданд. ҳамагӣ дақиқаи ҳафтум аст ва Содиқҷон Қурбонов муҳофизатгари дастаи Истиқлоли Душанбе ҳамин партобе ки ҳоло инҷо иҷро мешавад бисёр ҳам моҳирона буда аз ҷониби Амирбек Ҷӯрабоев бо зарбаи сар вориди тӯри дарвоза мекунад. 1-0 инҷо Истиқлол ба сафи пеш мебарояд ва баъдан ҳуҷумҳои пайвастаи Регаи Тадазро ҳам мо инҷо дидем. Нуриддин Ҳасанов дар ҷояш буд ва намегузошт ки чунин зарбаҳоро бигирад. аммо инҷо ҳоло бубинед баъди партобе ки Алишер Ҷалилов иҷро мекунад зарбаи кунҷӣ, инҷо тӯб ба дасти бозигари дастаи
ригарсадас мезанад ва довар ҷазои 11 метр таъин мекунад. Инҷо Манучер Ҷалилов аз зарбаи пеналти ҳисобро 2-0 менамояд. Ин голи дуюме ки ҳоло мезанад дақиқаи 32 қисми аввали вохӯрӣ аст. Истиқлол баъди ин ду гол каме ҳам ором шуд ва имконият дод ки футболбозони дастаи Регари Тадас зарба зананд ва инҷо пеш аз ҳама Муриддин Ҳасанов кораш зиёд шуд. Бинед қариб инҷо гол шуда буд, то ба тири дарвоза ҳам бархӯрд. Боз ҳуҷуми футболбозони дастаи Регари Тадас аст. Боз як имконияти дигар ва боз Муриддин Ҳасанов ва ин дафъа зарбае ки буд бисёр ҳам хатарнок буд. Бозигарони дастаи Регари Тадас хеле моҳирона бозӣ карданд. Бисёр гузаришҳои олиро ҳам анҷом доданд ки инҷо мо шумо мебинем. Он тағйиротҳое ки дар ин даста шуд шакли бозиро дигар карданд, аммо гол задан душвор буд. Вало ҳуҷуми футболбозони ин даста бисёр ҳам тӯлонӣ буд, бисёр ҳам фишор зиёд буд. Бубинед чӣ қадар сафедпӯшҳо инҷо зиёд ҳастанд. Ҳатто дар ҳоле ки инҷо Квадро метавонист чанд гол занад, ин тӯбҳоро ба самар нарасонид. Ҳоло боз як имконияти дигар бисёр ҳам дар вазъияти хуб капитани дастаи Истиқлол Алишер Ҷалилов қарор дошт. Бубинед бисёр осон буд гол задан, аммо Алишер ин тӯбро ба самар нарасонид. Боз як гузариши дигар ва боз як зарбаи дигаре ки инҷо ҳоло зада мешавад аз ҷониби маҳз рақами 17 дастаи Истиқлоли Душанбе ки ин рақамро мо ҳоло ин Масуд Ғафуров аст, мо ин рақамро бо эҳсони панҷшанбе хуб медонистем ва ҳаминро гуфтаму футболбозони дастаи Регари Тадас гол заданд. Дақиқаи 87 аст. Квад бо Фримпонг аз Гана ҳисобро тағйир дод 2-1. ҳоло бинед аз дарвозабон инҷо Мануэл Пани оғоз шуд. Гузариши хеле олӣ, партоби ниҳоят хуб аст инҷо аз ҷониби муҳофизатгар аст маҳз Бахтиёр Қаландаров ва тӯб ворид тӯри дарвоза гардиду ин навбат Муриддин Ҳасанов таслим ҳам шуд. Футболбозон дар натиҷа чунин ҳолате ба вуҷуд омад ки дар ин бозӣ як корти зард ба Алишер Ҷалилов дода шуд ва боз як ҳолати дигаре ки ҳоло инҷо биёед тамошо мекунем. Дақиқаи 94 буд, хуб 96 ҳам наздик мешавад ва Ҷозеф Окоро инҷо бисёр дағал бозӣ мекунад. Як бори дигар инҷо таваҷҷӯҳ мекунем ва довар ба ин бозигар корти мустақими сурх нишон медиҳад ва ӯро аз майдон меронад. Хуб ин варзишгари ё ки футболбози нигериягӣ аст ва бо ҳамин корти сурхаш дар ёди мо боқӣ хоҳад монд. ба ҳамин тартиб Истиқлол бо ҳисоби 2-1 ғалаба кард ва 3 имтиёзро ба асабаи дастовардҳояш гузошт. Хорошая игра была, что с их стороны, хорошая команда, Тригар, что с нашей стороны. Обоюдно остро было, болельщикам понравилось. Просто можно было все решить раньше. Ну, так интереснее для всех. Нервная концовка была. Это хорошо. Сегодня была вообще хорошая игра. Я думаю, что острая игра. Мы сегодня играли в атаку. Но, к сожалению, две ошибки, которые мы совершили в первом тайме, привели к тому, что мы невнимательность, мы получили 2 гола. Второй тайм преимущество полностью было на нашей стороне. Но удача сегодня отвернулся, мы не забили. Но Джозеф Фиумба получил травму. В перерыве он сказал, что я не смогу играть. Это было для нас немножко неудобство, потому что полузащитник спустился, вернулся в линию защиты. Но проявил себя очень хорошо. Он участвовал в голевом голе, когда гол забивали, да, это Фаридун. Ну, в целом я скажу, что я буду ждать Истиқлол еще в Суперкубке. Дар даври аввали чемпионати мамлакат бозии дастаи Барчи аз ҷониби мутахассисони соҳаи футбол баҳои баланд гирифт ва ин даста бо 2 бозигаре ки аз майдон ронда шуда буд дар муқобили Регари Тадас 9 нафара бозии хубе нишон доданд ва нагузоштанд ки футболбозони Регари Тадас ки имсол шарафи Тоҷикистонро дар лиги 2 чемпионҳои Осиё ҳимоя мекунанд голи бештаре занад. Дар он вохӯрӣ дар поёни бозӣ дар дақиқаи иловашудаи 97-ум аз муҳофизатгари худӣ Барчи тӯб аз дарвоза гирифт ва дар натиҷа дар даври дуввум Барчи тавонист ки дар баробари ҳосилоти фарқхор боз як бозии муҷарроҳе нишон дода ғалабаи аввалинашро ба даст орад. Тамошо мекунем. ҳосилот ва Барчи бозии 14-уми байни ҳамдигари худро мегузаронанд.
оморҳо давлат ба он менамоянд ки барчи дар 7 вухӯрӣ ғалаба кардааст, ҳосилот ҳамагӣ дар 2 вухӯрӣ, яъне бартарӣ бар ҷониби барчи аст ва акун имрӯз нишон медод ки кадоме аз ин дастаҳо оморро ба манфиати худ ҳал мекунад. ҳоло гузариши Азизбек Далиев ва ин зарбаи бисёр ҳам аҷибу чӣ тавр гӯем мафтункунандаи ӯ ки аз ин зовия гол задан бисёр душвор буд, аммо Азизбек Далиев тавонист. бубинед инҷо чӣ гузариши зебое ва аз ин зовия тӯбро ворид тӯи дарвоза кард. 1-0 барчи ба сафи пеш баромад. ҳоло инҷо зарбаи боз футболбозони дастаи барчи аст. Годсон як партобе анҷом медиҳад дарвозабони дастаи барчи ки он ба Фредерик Асанте мерасад ва дар дақиқаи якуми вақти иловашуда ба қисми аввал ҳисоб тағйир меёбад 2-0. баъди ин футболбозони дастаи барчи дар нимаи дуюм ҳам фишори худро кам накарданд. онҳо ҳамеша дар хати пеш буданд, метавонистанд голҳои зиёде зананд ва ин голе ки ҳоло зада мешавад аз ҷониби футболбоз Меҳрубон Ҳамидов ки аз қисми дуюм ба бозӣ омад ҳисобида мешавад, ҳарчанд дақиқаи 83 буд. гумон карданд ки ин ҳолати нобозӣ аст, на ҳолати нобозӣ набуд ва ӯ ин голи зеборо зад ва дастаи барчи бо ҳисоби 3-0 пирӯзӣ ба даст овард. дар ин вохӯрӣ 4 корти зард нишон дода шуд, 2 то ба ҳосилот ва 2 тои дигар ба футболбозони дастаи барчи. маҳз Азизбек Далиев бозигари беҳтарини ин бозӣ интихоб гардид. гарчанде ки ҳисоб 3-0 буд, шояд нафаре ки бозиро надида бошад фикр мекунад ки ин ғалаба ба осонӣ ба даст омад, лекин ҳанӯз осон набуд. он нафароне ки дар майдон буданд, шоҳиди бозӣ буданд, бисёр душвор буд. бисёр барое ки дастаи ҳосилот, бисёр дастаи пурқувват, бисёр дастае ки дар майдон интизоми хуб дорад, интизоми хуби бозӣ ва хати дифои онҳоро шикаст додан бисёр душвор аст. лекин футболбозони мо кӯшиш карданд, ғайрат карданд, чӣ тавонӣ доштанд, чӣ маҳорати доштанд, ҳамашро дар майдон монданд ва ин албатта ин ғалаба пеш аз ҳама дастоварди бозингарони мо аст, барое ки бе бозингарон ба ҳеҷ ғалаба, ба ҳеҷ чиз ноил шудан ҳеҷ кас наметавонад. خب ما ابتدا خسته نباشی به هر دو تا تیم و تبریک به تیم خوب برخچی، تیم جوان خوب که امروز واقعا دویدن، زحمت کشیدن. منم پیش از این چون تیم دیده بودم به خیلی از بچه‌ها تاکید کردم که بازی سختی هست، چون اینها تیم سختی هستن. همونطور که هفته قبل دیدید 7 نفر 8 نفره تو میدان واقعا جنگیدن، ولی ما متاسفانه نمیدونم شاید این 1-2 هفته روی خوش فوتبال به سمت ما نیست. ما مشکلات بازیکن هم داشتیم کادری، چون محمد شریف، سید خواجه، فریدون شریفوف اینا هم پرابلم داشتیم، نتونستیم استفاده ببریم که در آخر هم 2 تا از تیم جوانان ما چنج کردیم. همه فکرها، همه اندیشه ها برای این بازی خوب بود، هفته به هفته، ولکن فوتبالیست اگر اون توپ رو ما گل نکردیم، ما قسم اول خیلی بهتر بودیم. فوتبال همینه دیگه، وقتی گل نزنی یک گل‌هایی می‌خوریم که بازم خطاگی خودمون بود، یعنی ما تقدیم کردیم گل‌ها رو و وقتی برخلاف اون 1-2 گل رو به خطاگی خودمون خوردیم دیگه جبرانش از نظر روحی روانی، از نظر اینکه فقط همین بازیکن‌ها تو زمینن، یعنی از بیرون شاید چنج کردن برامون سخت بود و همین میشه دیگه، اتفاق میفته. ниҳоят дар ин дар дастаи эсхати шаҳри хуҷанд ҳам ба ғалаба комёб гардид ва футболбозони ин даста Равшани Кӯлобро бо нишондодии 1-0 мағлуб карданд. аз ҳама аҷиб он аст ки эсхата баъди аз майдон рондани бозингараш ба задани гол муваффақ гардид. ҳоло эсхата дар зинаи ҳафтум мавқеъ дорад. бале аз дастаи Равшан мухлисон ва ҳамчунин мутахассисони варзиши кишвар, футболи кишвар умеди хеле зиёд доранд ки ин даста боз бозии зебо нишон медиҳад ва хотири ҳамагонро шод мегаронад. аммо дастаи Равшан ҳоло вазъияти ниҳоят ёки давраи ниҳоят
душвори оғози бозиҳоро мегузаронад ва дар вохӯрӣ бо дастаи Эсхата маҳз дастаи Равшан инҷо ки ҳоло дар ҳуҷум ҳаст метавонист ҳисобро боз кунад. ҳолати бисёр хубро ба вуҷуд овардан, аммо сад гузошта мешуд ва муҳофизатгарони дастаи Эсхата хеле зебо бозӣ мекарданд. маҳз дар ҳамин бозӣ як гол метавонист яке аз дастаҳоро комёб кунад. ҳоло бубинед Эсхата чӣ гуна бозии хуб мекунад. Бисёр зебо, бисёр олӣ. дар ҳама муҳофизатгарон дар як ҷо ҷамъ ҳастанд, мисли он ки дастаи Эсхата ҳам бар ҳамон гӯшаи чап гузаштааст ва ҳуҷум мекунад. нимаи дуюми вохӯрӣ аст ва футболбозони дастаи Эсхата тавре бибинем як ҳолатро инҷо ба вуҷуд оварданд ва бархӯрди маҳз футболбозон ҳам ба чашм расид, вале тӯб вори тури дарвоза намегардид, на аз ҷониби дастаи Равшани Кӯлов ва на аз дастаи Эсхата. шояд инҷо дигаргуниҳо буданд. ҳоло инҷо як зарбаи хуб аз ҷониби Шеридин Бобоев боз мавриди таваҷҷӯҳи мо шуд. боз як зарбаи дигари футболбозӣ ин даста Аянвале Олаолува, вале тӯб ба дарвоза намерафт ки намерафт то он замоне ки футболбозони дастаи Эсхата дар инҷо ҳоло боз як қоида вайронкунӣ аст. бубинед гузариши футболбозони дастаи Эсхата аз ҳамин ҷо ҳоло шурӯъ мешавад, вале боз ист дар ин бозӣ бисёр буд. 4 корти зард ба бозигарони дастаи Эсхата дода шуд. Абдураҳмон Узоқов, Диёрбек Шавқиев, инчунин Абдусамад Самадов ва Ҳамидулло Абдулҳамидов кортҳои зард гирифтанд. ҳоло бибинед инҷо боз пойгузорӣ аст ва боз лаҳзаҳое ки ман аллакай ба шумо гуфтам ва дар ин вохӯрӣ ҳоло корти сурх дода мешавад ба Диёрбек Шавқиев, нимҳимоятгари дастаи Эсхата ва аз Ӯзбекистон, легионери Ӯзбекистони ин даста аст. ба ҳар навбаи нигоҳ накарда 10 нафара боқӣ монданд бозигарони дастаи Эсхата ва ҳамин ҳуҷуми бисёр олиро ташкил карданд ки бо гол анҷом ёфт ва ин тӯбро маҳз Асадбек Махтумов ба самар расонид. ӯ аз курсии эҳтиётӣ ба майдон омад, вале дар вақти зарурӣ тавонист ки дарвозабон маҳз Муҳаммадраби Раҳматуллоевро маҷбур кунад ки тӯбро аз дарвоза гирад. дастаи Эсхата бо ҳисоби 1-0 зафар ёфт ва акнун пирӯзиҳои навбатӣ дар пеш хоҳанд буд. футболбозони дастаи Равшан аз ин бохт раҳо шуда натавонистанд. рӯзи бозӣ хеле хурсанд ҳастем ки бозиро бурдем. ин якум бозӣ аст ки ман ҳамчун сармураббӣ кор кардам ва ҳамин якум бозӣ ки мо бохтем, анализка биромдем, гиҷода ошибка кардем. бачаҳо раҳмати калон ки баъд аз красной карточки гирифтан 10 каса бозиро бурданд. Но мы сегодня были неузнаваемы, вообще играли. Я сегодня не понял, что произошло на поле. Ребята не выполнили абсолютно ничего. То есть, мне реально жалко, что произошло. Такой футбол бывает. На самом деле нет слов сейчас что-то говорить, потому что очень много ошибок было как в атакующих, как в организационных моментах атаки, так и обороны. ба ҳамин тартиб дӯстони гиромӣ даври севии бозиҳо ки рӯзи 28 март оғоз меёбад, Песафон клуби марказии варзиши Артиш ва Ҳулбугро бо ҳам меорад. Барчи бо Паншер, Равшан бо Эсхата, Вахш бо Регари Тадас, Истиқлол бо Ҳусилот ва Равшан бо Хуҷанд вориди майдон мешаванд. тавре дар оғоз гуфтем 22 март соати 16 вохӯрии дӯстонаю таҷрибавии дастаҳои минтақаи Тоҷикистон ва Беларус дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе гузаронида мешавад ва шумо метавонед ин бозиро дар варзишгоҳ тамошо кунед. дӯстони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи худро ба поён мерасонем. боқӣ сеҳатманду пирӯз бошед ва аз футбол дур наравед. барномаҳои телевизиони варзишро тамошо кунед. хайр.